салом алейкум ҳама каса. Бисёр хоҳиш кардам бародарони ғариб, вазъияти писта чӣ хел шидагия. бози ҳамаша барои шумо нишон медиҳем чӣ хел шидагия. ина вазъияти пистаҳо уҷи ҳоли руша кардагия, рушои ҳоли дон надорада. мақсад писта зура яке пушти ки сарбандай кисиш дигар қишлоқоям поём. яхел дарахтода ҳаста, яхел бошам неста. ина бони ёд ҳаста писта зур баста. ҳоли хомадон надорад. ина дига исен ки писто ис поён ним дарахта ҳамаш дорам. хай айсата я 70% дорада. бози мерем бо дигаси навор мекунем. ина бародаро ай пишти ки ис омадем бо вазъияти ис раишо метем пистаҳо чӣ хел шуда бошад. бо дачи нигоҳ мекунем. инҷам соз ай писта зур баста. пистаҳои калон ҳам як дарахт як қопча ду қопча мешинида. нигоҳ вазъияти писта соз. суноам ҳастай ҳама ҷудам писта зур бастаги. барои шумо яъни буткача гаштесе навор ай буд аши мерем ус кучи гапа. ва ина нигоҳ ки бародаро чӣ хел бастагия писта хайрон мешавем. чӣ хел болош ҳама ҷош гарени зур бастагия. дагира нигоҳ хай вақти мекани хелш хирҷи надохта мегирем. пистора нигоҳ чӣ хел бастагия. ира нигоҳ беҳад зур. наош бо айда зур бастаги метавон наметавон рафиқи хира метавона. ва ҳун нао дарахти дигариро бе ба телефон метавон наметавон ки ӯам гарени зур бастаги. ина як бор дига мефаҳмонам пушти ки сарбанд левакан шиндагӣ бошед. иси вахш мерай ба иси қишлоқҳои синакосу дарвозаву правда ба иси рай данғара